Як бародари дигар бо номи Уғланбек суол додааст. Салом алайкум, Аллоҳ шуморо ҳифз кунад. Суоли ман чунин аст: агар ПМТ сари қудрат биёяд, муносибатҳои байни Тоҷикистон ва Афғонистонро чӣ гуна мебинед? Чун мо зиддияте бо низоми исломӣ надорем. Дуруст аст, ки мушкилоти қавмӣ ҳаст, вале мо умед дорем, ки ин қобили рафъ аст, иншоаллоҳ. Дуюм, назари шумо нисбати провокатсия аз тарафи баъзе чеҳраҳои расмии хориҷӣ, ки мехоҳанд мардуми ҳамзабон, ҳамдин, ҳаммазҳаб, мардуме ки мо ҳама як миллат, як тану як ҷон ҳастем, Афғонистон дар қавсайн ро дар назари мардуми Тоҷикистон бад кунанд, чӣ ҳаст? Бародари азиз Уғланбек, Худованд шуморо ҳам ҳифз кунад. Бибинед, муносибатҳои мо дар оянда бо Афғонистон бояд бо як ҳамсояи хеле ҳам наздик бошад, новобаста аз он ки дар сари қудрат дар он кишвар кӣ ҳаст. Ва ҳамчуноне ки фарқ надорад дар Тоҷикистон дар сари қудрат кӣ аст, бояд ки ҳукумати Афғонистон, сиёсатмадорони Афғонистон нисбати Тоҷикистон эҳтиром дошта бошанд. Ин сиёсати ҳусни ҳамҷаворӣ ва ҳамсоягӣ, ҳамкорӣ бояд бо ҳамаи кишварҳо бошад. Барои мисол, дар Чин ҳукумати коммунистӣ ҳаст. Оё мо фақат барои он ки дар Чин коммунистҳо дар сари қудратанд, мо бояд ки бо онҳо муносибатро бад кунем ё тағйир бидиҳем? На, ин кори дохилии Чин аст, ин кори дохилии Афғонистон аст, ки дар Афғонистон чӣ ҳукумате ба сари қудрат меояд, бояд ки мардуми Афғонистон худаш ҳал кунад. Албатта, мо мехоҳем, ки дар Афғонистон сулҳ бошад, дар Афғонистон ҳар касе ба сари ҳокимият меояд, мисле ки дар тамоми дунё бо роҳи мусолиҳатомез, интихобот, бо ширкати худи мардум, бо раъи мардум биёянд. Аммо мо Тоҷикистон наметавонем таҳмил кунем нуқтаи назари худро ба Афғонистон, ҳамчуноне ки Афғонистон наметавонад ва ҳақ надорад ба мо таҳмил кунад, ки дар сари ҳокимият кӣ аст. Имрӯз Эмомалӣ Раҳмон аст, фардо агар як нафари дигар ба сари қудрат омад, ба ҳар роҳе ки бошад, ҳукумати имрӯзаи Афғонистон ҳақ надорад аз берун маълум кунад, таъйин кунад, ки тоҷикон бояд чӣ кор кунанд. Ва ман ҳоло шумо фарқ надорад, дар он ҷо низоми исломӣ аст, демократия аст, ҳар чи аст, мо бояд бо Афғонистон робитаҳои хуби сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ дошта бошем. Воқеан, чӣ хеле ки шумо гуфтед, як кишвари ин Тоҷикистон ва Афғонистон ҳам аз лиҳози забон, фарҳанг, мазҳаб, расму оин ва хеле муштаракот дорем, адабиёт, таърихи муштарак дорем. Моро фақат як рудхонаи Омӯ аз ҳам ҷудо мекунад ва ин марзҳое ки дар муборизаи ду абарқудрати солҳои гузашта байни Британияи Кабир ва Русияи подшоҳӣ ин марзҳо муайян шуд, ки то имрӯз ин марзҳои сиёсӣ ва ҷуғрофӣ боқӣ мондааст. Дар гузашта ин минтақа чӣ дар тобеияти Хуросони бузург, чӣ Бухоро, чӣ давлатҳои дигар мисли Сомониён, инҳо ҳама як давлат буданд. Мо як мардум, як миллат ҳастем ва бояд ҳамин гуна ҳам бошем. Аммо оне ки хориҷиҳо провокатсия мекунанд, хориҷиҳо ҳамеша провокатсия карданд, мекунанд ва хоҳанд кард. Ин вазифаи мо ва шумо аст, ки дигар ба ин провокатсияҳо дода нашавем ва талош кунем, ки сиёсати худро дошта бошем ва ба ин таблиғотҳо бовар накунем. Ҳоло бубинед, ҳамин ҳукумати имрӯзаи Тоҷикистон ба хотири ҳадафҳои сиёсии худаш як бор омад, худашро пуштибони тоҷикон эълон кард, ҳарфу сару садои зиёде кард, ваъдаву воҳимаи зиёде кард ба тоҷикони он тарафи марз, аммо баъд дид, ки на, дигар зӯраш намерасад ва тамом шуд. Ба ҳамин Толибонро душман эълон кард ва алайҳи Толибон мавзеъгирӣ кард. Имрӯз аллакай дидем, ки боз бо Толибон гоҳ расмӣ, гоҳ пинҳонӣ гуфтушунид карда истодааст, доду гирифти барқ дорад, маводи сӯхт мефурӯшад ва робитаҳои иқтисодӣ давом дорад ва аллакай дигар ҳарфе дар бораи кӯмак ба Ҷабҳаи муқовимати миллӣ нест. Яъне ино ҳама сиёсатанд, ино ҳама таблиғотанд ва мо, миллати тоҷик ва афғон дар ду тарафи марз, набояд додаи ин таблиғотҳо, додаи ин ҳолатҳои муваққати сиёсӣ бошем, балки бояд аз ақл, мантиқ ва манфиатҳои ду миллат кор бигирем. Иншоалло, ки ҳамин тавр ҳам хоҳад буд. Саломат бошӣ, бародари азиз.